Салом дӯстон, хуш омадед ба канали ман. Имрӯза видео мо новинкаи либос. Мо дар шаҳри Новосибирск, Локский рынок, анамин территория ба мо қарор дорем. Остановка магазин 19, мана ду пара ҳарчам остановка магазин 19. Анамин задания ба мо, яъне кафеи Иброҳиманда. Анамин дари выхода мо марҳамат рӯзи сешанбе, рӯзи отдыхо мо, дигар рӯз аз соати 9 то соати 8 магазини мо кор мекунад. Овардим ҳамин либоско духтаро Сингапур бека пӯшон пешӯш самокча. Шаш намуд расцветкаша. Расцветка ки рӯи экран мебинед наличии ҳаст духтаро. Размеро 46 то 54 неки маломерка духтаро. Одамои 46 бошдиги 48 мегиранд. Як размери размер калон мегиред. Беҳад удобный киса дорад. Аз ону поён барои духтарчаҳо ёшам шад, барои занакҳоям мешаванд. Мо аллакай фурӯхтем. Занҳоям барои кор гирифтан, барои сабукак қити почаш кунан, барои корравӣ дар ин корхона ба удобно бекапушон гуфта харидорӣ кунан. Беҳад удобный сабукаки нағз духтаро, марҳамат кунед. Живой видео ки расцветкое ки нишон додам, фақат видеоҳои живой будагинда ҳаст наличка. Ҷавоб овардим ана ин Сингапур, ина материалаш Сингапур духтаро, пешакош лён, материалаш лён, инҳо ҳеҷ намешавад, атлас не, пешаш ваяш нақшаш атласу некиз тиканаш лён, беҳад удобный нағз инҳоям барои келинчикое ки нав арӯс мешаванд, барои духтарчаҳои ёш гирифтан. Хуллас ки ба ҳамин намуд модело маъқул, марҳамат скриншот кунед, партои номерои мо ватсап ман рӯи экран ба скриншот кунед, пафтид, отметка монед, размератонро нависед. Овардим инҷо ба тройкаҳо. Мегӯянд тройка, материалаш нақши атлас, материалаш лён духтаро. Шуштуштон бошед ки материал. Ин материалҳои хел об ба дарод рангаш мебурад, об ба дарод бенур мешавад, не. Лён материал аҷоибот, материали сабукаки нағз. Нақши атласи задагию, лекин материали ин хел атлас не, атласи бенур муштагию, нашушта намуштагию ин хел не, духтаро, аҷоибот мулоимки хушрӯ. Ами расцветка ки рӯи экран бинед наличии ҳаст. Беҳад талаб карда буданд духтаро. Духтаро ки дина аллакай гирифта поштана мағоза беҳад зебанда. Хай инҳо костюмаш короткий, лекин қади инҳо баланд духтаро. Брюкош кушоде кушод некин. Инҷо ба ҳаст амин двойкачое ки рубашка қади почаш почаш кушоди калон, амхе расцветка ки рӯи экран бинед наличии ҳаст. Панҷ намуд расцветкаш ҳаст. 1600 рубли размеро рӯи экран ба духтаро. Остинашам хел пуговица, рубашкача қати мана почаи кушодаш. Ҳозир основное хел клёш мода, яъне почаҳои кушод мода. Бисёр бисёр охирон вақт пурсида будам, марҳамат кунед духтаро, ки ба кадом расцветкаш маъқул, скриншот кунед, партед. Неки инҳо дарозаки хушрӯ. Рости гап хостам ман ид пеш видеоҳои бисёр кунам. Аз сабаби камтар фарзандон нотоб шудан, худамам рости чанд вақт буд набудам корба. Барои ҳамин мана фурсат имрӯз будааст. Хай насиб ки ба кадом либоско лозим бошад. Ҳамин намуд мана расцветкаҳо ҳаст наличии ба духтаро. Мана тани модел ба инҳо короткий не, нигоҳ кунед чӣ қадр кушода ки хушрӯ. Марҳамат ки ба кадом расцветкаш маъқул, скриншот кунед, партоед. Доставки мо аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия равон карда мешавад. Мо шаҳри Новосибирсканда. Доставка тариқи почти Россия равон карда мешавад. Ки ба кадом намудаш маъқул, скриншот кунед, партоед. Размератонро нависед, албатта нависед. Ман мебинам, агар размератон бошад, адресҳои менависед, иншоалло доставка мекунем тариқи почта барои шумо духтаро. Ана менини сохту намуду духташ духтаро. Ҳамаш дидед живой видео, барои ки барои шумо фаҳмотар шавад, ман ҳамеша живой видео гирифтам. Мана инхел двоечко ҳаст, инҳо тикан билмандо, первый сорт билмандо, штапелени. Размераш аз 44 то 50. Амхе кнопочный. Пешкош нигинак доракои кнопка. Ана почош кушоди калон, болош резинка, яъне брюкаш манжети ғафси хушрӯ, остинакош анамхел манжетак. Се намудами расцветкаш аст, духтаро. Ки ба кадом расцветкаш махсус скриншот кунед, партоед, духтаро. Се намуд расцветка аҷоибот хушрӯ, ҳар сешам цвети беҳтарин. Мана тани моделба нигоҳ кунед, анами сохту намуду духташ. Қадар ин духтар 1,70. Духтарое ки мо 1,60, 1,50, 1,55 аз ону поён мистад. Неки замин духтарак якаш қадаш 1,70, 75 моделое ки яъне сурат мегирад, қадаш 1,70 то 1,75. Инҷа ба ҳаст бо куртичаҳо барои духтарчаҳо, марҳамат кунед. 1200 рубли, 44 то 50. Ине ки малам ерка инҳоям, духтаро. Хати почаш ми расцветкаша панҷ намуд аҷоибот. Инам фасони хушрӯяк. Остинакоша нигоҳ кунед, чӣ қадр хушрӯяк. Барои духтарчаҳо беҳад бисёр гирифтан, барои рӯи хона пӯштан, барои кӯча бураӣ. Рости гап, охирон вақт духтар барои духтаракҳо, яъне духтарчаҳои масалан панҷум хон, шашум хон, бисёртар куртичаҳое ки аз зону поён, ами зону ки баробар, бисёртар пурсиянд. Чиам формаҳои хел аврупоия хел бисёртар талаб курсиянд, либосҳои миллии худомоя. Барое ки хай мегӯянд, пеш вақти хай оила оила зиндагӣ намекард, ҳозир ҳама оила вода, яъне хусуру хуштоманд. Барои ҳамин гуфтан, хонаба барои духтарчаҳои куртичаҳое ки дарозакам нағз, ё занҳое ки пеш бисёртар дар ини хонаба хай чизи сабук мепӯшиданд, ҳозир мегӯянд куртичаҳое ки осинаш дароз бошад, ё почааш дароз бошад, ё қадаш дароз бошад, ки пеши хусуру хуштоманд ба зиндагӣ мекунем. Барои ҳамин бисёртар чизҳое ки аз зону поён ё то зонуя бисёр талаб шуд. Тройкаҳо, духтаро, тагаш футболкаш хебе, чисто хебе, мана пахтагин, фасонаш аҷоибот хушрӯя, капюшонка дорак, қати почаш, духтаро. Ана мен панҷ намуд расцветкаш аст. Доставка аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия равон карда мешавад. Костюмчи метавонед тамоми чиз ки пӯшида, болои куртатонам костюмчикро пӯшида мешавад, яъне комплект пӯшида мешавад. Марҳамат кунед, ки ба кадом расцветкаш махол скриншот кунед, партед. Як размери ҳо, маломерка размерош. Нами сохту намуду духташ, духтаро. Штапел, штапелакое ки беҳад фасонаки хушрӯйҳо, аз зону поён мистад, қадаш 1300 рубле. Барое ки беҳад фасонаки хушрӯ духтаги, ҳам пешаш кнопочный. Материалша нигоҳ кунед, кнопка. Барои занҳои ширмидодагиам беҳад удобно. Ба фикри ман аз замокчия кнопка удобнотар. Беҳад моделакаш барои ман маъқул шуд, барои ҳамин хостам барои занҳо ҳам биёрам. Почкош кушоди хушрӯй, яъне брюкош кушода ки фасони хушрӯй. Ми расцветка ки рӯи экран мебинед, панҷ намуд расцветка ҳаст наличии ба 1300 рубл қати почаш, духтар. Остинакош резинка. Мин духту намуду сохташ. Кнопкачошу бинед, чӣ хел удобно кирги. Барои кӯча пошиам беҳад удобный нағза бокак. Куртичаи тайёр, духтаро, бовар кунед, як куртадозиам ҳамитоба 700, 800 то 1000 рубла. Қадамҳо 1,70, духтаро. Почам бинед, чӣ хел кушода ки нағз. Ҳамин расцветкае ки живой видео кардам, духтаро, наличии ҳаст. Одамое ки мана метавонед дар шаҳри Новосибирск бошед, омада пеш дида пошта харидорӣ кунед. Рӯзи кори мо аз соати 9 саҳар то 8 бегаҳа. Рӯзи сешанбе рӯзи яъне выходной, рӯзи кори не, отдых мекунем. Дигар вақт аз соати 9 то соати 8 дукони мо барои шумо кушодагӣ. Марҳамат, омда кадом либос ки шумо маъқул, сатракое ки беҳад бисёр обнаги, бовар кунед, се бор сатр получать кардам. Рости хушро ҳоли видеоям накардам. Иншоалло тез тез видеоҳои беҳтарин мешавад. Сатрҳои, бовар кунед, аҷоибот хушромдагӣ сатрҳои видео мекунем иншоаллоҳ. Мана тройкаҳое ки сабр, инҳои духтаро мо худомо дӯзонем, беҳад удобный хушрӯиҳоям. Дарозакак дӯзондагӣ нигоҳ кунед, қадаш чӣ хел хушрӯ, қадаш мана қадаш 1,10, дарозакаки хушрӯ, як аз зону поён. Размерош стандарт 44 то 50 торим гирад. Марҳамат кунед. Марҳамат, касоне ки дар шаҳр Новосибирскаянд, ана дукон ба бид, мо шумо интизор. Одаме ки дига шаҳрҳо баҳаянд ё шаҳрҳои дур баҳаянд, доставка тариқи почта. Одаме ки Новосибирскандаянд, омада гирифта наметавонанд, мо тариқи курьер, таксиҳо ки роҳӣ мекунем барои шумо. Бисёр ма почти ҳар рӯзам доставка мо ҳамин даруни Новосибирск ба курьер, яъне таксиги роҳӣ мекунем барои шумо. Ҳамин буд имрӯза видеои мо. Боқӣ саломат бошед, то видеоҳои оянда, дар паноҳи Худо бошед.